абдурозиқ дар саҳифаи расмии худ акси варзишии худро гузошта дар зери он навиштааст: ман инвалид нестам, яъне ӯ худро маъюб намеҳисобад. ӯ мегӯяд ки ман бо ҳар зане ки хоҳам издивоҷ мекунам, зеро ки аз уҳдааш мебароям. мошин ронда метавонам, бокс карда метавонам, тамоми ҳунарҳои мардонае ки аз дастам меояд ба ҷону дил иҷро карда метавонам. пас чаро маро маъюб мегӯянд? худ ҳайрон ҳастам. ногуфтан омад ки абдурозиқ чанд рӯз пас тӯй дорад. ӯ тӯи арӯсудомадии худро маҳз рӯзи 7 июл эълон карда буд. интизор меравад ки дар тӯи абдурозиқ киҳо даъватӣ мешаванд. дӯстони азиз, ҳар хабари хушро шумо метавонед зуд аз саҳифаи расмии худи абдурозиқ огоҳ бошед. пас мутаваҷҷеҳ бошед ба хабарҳои навини ӯ ки дар наздиктарин фурсат мо дар баробари ӯ ба шумо хабар медиҳем. Родные, можешь мода як компанияда всеми тем, что мы метнем через телефон онлайн сумкоркнен. Кори осонай то охира гушкнен, хамаша мефамен. Кордар корейский компания Атоми. Косметика ва дигар маслотой бо сифат доран, сертификатой халол доран. Да и компания Балота уман нами сузан. Har мо харид кардан маҷбурӣ нест. Фақат ним солда як бор мегирен тамом. Аз ваня умуман намеғалтен, фақат делиния месузен тамом. Бисёр кори осонай, зарплаташ баландай, наски ҳаракат каден, олики шумо да байни 6 ба 100,000 рубль мерава. Также скоро они открываются в Таджикистане. Каси мехоҳа кор кардан муроҷиат кунен. Саволи дорен тенша худаш боамаша хушу кардан мефамона. Вот, переходите, девчонки, всем удачи. Вот ё WhatsApp бинависенша. алайкум бародари азиз, мо чанд дақиқа як видеои нав партофтем. ман комментарияшро хондам. Як-ду бародар бисёр гапҳои қавие гуфтаги аламовар. абдурозиқ замоне рӯи экранҳо падид омад ки он замон 16 сол дошт ва дар як муддати кӯтоҳ чеҳраи ӯ мақому обрӯяш низ сершинохтатарин гардиданд. ӯ имрӯз пас аз он ки аз барон риштаи ҳамкориашро баркандааст, дар хориҷа муваффақияташ то чанд калон гардидааст ки имрӯзҳо ӯро қатори чеҳраҳои маъруфи дунё дидан мумкин аст. тоҷикистон аз доштани чунин фарзанде ки арсаи ҷаҳонро бо номи тоҷик буданд шинохта гардон ҳамеша мефахрад. ҷойи пӯшида нест, охир ҳунар чашмаи зоянда ва умеди поянда гӯён абдурозиқи ҳунарварро дар паҳлӯи Салмонхон, актёри муваффақтарини Болливуд, дидан мумкин аст. ӯ ҳатто дар пеши Салмонхон сурудхонӣ намуда бо суруди ҳиндуӣ ӯро қоил гардонид. боз бо навоварии дигар ин навбат абдурозиқ мехоҳад тамоми мухлисонашро шод гардонад. ӯ ба наздикӣ дар як филми ҳиндист ки ҳамроҳи Салмонхон нақшбозӣ намуда инқилоби бузургро дар шоу-бизнеси тоҷик ва ҷаҳонӣ мебарангезад. ӯ фарзанди ҳунар аст. дар кадом шаҳр ё давлати дунё наравад, ӯро мешиносанд ва аз истеъдоди бои ин тоҷик бача ҳамагӣ шод мегарданд. ӯ ҳам дар рақс ва ҳам дар сурудхонӣ истеъдоди воло дорад. дар як видеоролик дида мешавад ки ба пеши абдурозиқ як сумка $100 меоранд ва ӯ гӯё назараш намегирад пули майда-чӯйдаро. аз ин бармеояд ки ӯ миллионер шудааст. падару модараш дигар нони ҷавӣ намехӯранд ва дигар хӯроки нонпалав низ дар дегашон намеҷӯшад. онҳо пас аз он ки писари соҳиб истеъдодашон ҷаҳонӣ шуд, кордашон болои роған гашт. онҳо хонаву дари замонавӣ сохта зуд ба хориҷи кишвар мераванд ва аз ҳоли писари звездаашон бохабар мегарданд. дар як видеои охири ин ҷавон писар дида мешавад ки ӯ аз мардуми тоҷик хоҳиш мекунад ки дар зери наворҳояш ҳақорату дашном нанависанд. алайкум бародари азиз, мо чанд дақиқа як видеои нав партофтем. ман комментарияшро хондам. як-ду бародар бисёр гапҳои қавие гуфтаги аламовар. бародари азиз, мо бояд ин кора накунем, барое ки мо ҳам модар дорем, мо ҳам падар дорем. ин гапҳои қавие мо ба намезебад. барои ҳамон як дига да миллат мебинад, айб мекунад ки набин тоҷик дошта ҳақорат кирастааст. намезебад. зеро хориҷиҳо барои тоҷик буданамон баҳои пас медиҳанд. ӯ ҳушдор додааст ки як дил як ҷон бошему тоҷики худро пеши дигар давлатҳо пас назанед. абдурозиқ 18 сол дошта дар шабакаи Инстаграм зиёда аз 1 миллион обуначӣ дорад.
ӯ азм дорад ки дар як сол 100 навгонӣ ба мухлисонаш тӯҳфа намуда боз ҳам нуфузу мартабаи тоҷикбача будани худро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ гардонад. мо аз Абдурозиқ боварии калон дорем ва умед мебандем ки боз навовариҳояш метавонад ҷаҳонiyonро ба инқилоб барангезад ва шоу-бизнеси тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ гардонад. لطف ساجن جی او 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 جانی جانا دیکھو